ассалому алейкум тамошобинони арҷуманд. ин лаҳза шумо имкон доред вобаста ба ҳодисаҳои ҷиноятӣ, қонунишиканиҳои дар қаламрави кишвар содир шуда, ҳамчунин фаъолияти милисияи кишвар дар самти таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ тавассути нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ маълумот гиред. бо шумо ҳастам Мурухсор Таваллузода. ҳарчанд имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар ҷиҳати анҷом додани ҳаҷи умра ва фарзи тартиби муайян ҷорӣ гардида бошад ҳам мутаассифона нафарони алоҳида бо баҳонаи равон намудан ба зиёрати Каъба ба боварии шаҳрвандон даромада ба мардумфиребӣ даст мезананд. як нафар зан маҳз бо ҳамин ҷурм аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе боздошт гардид. гузориш дар ин хусус. дар асоси муроҷиатҳои шаҳрвандон ҳамчун гумонбар дар содир намудани як қатор ҷиноятҳои қаллобӣ шаҳрванд Каримзода Саида Азизулло санаи таваллудаш 4 декабри 1991 сокини шаҳри Душанбе маҳаллаи Фалакон дастгир карда шуд. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ аз ҷониби прокуратураи шаҳри Душанбе муайян гардид ки номбурда бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрвандон даромада бо мақсади ба Арабистони Саудӣ барои иҷрои маносики ҳаҷ фиристодан маблағҳои гуногуни шаҳрвандонро гирифтааст. аз ҷумла номбурда дидаю дониста ки иҷозати зиёрати ҳаҷи фарзии шаҳрвандон танҳо аз ҷониби кумитаи дин ба роҳ монда шудааст. аввал 94 000 сомонӣ ва маротибаи дуюм гӯё барои ислоҳи камбудиҳои ҳуҷҷатгузорӣ $1500 амрикоӣ гирифта ваъда намудааст ки ӯ ва ҳамсарашро тариқи ҷумҳурии Узбекистон ба ҳаҷи фарзӣ равон менамояд. ҳамин тариқ ҳамроҳи онҳо боз 10 нафар шаҳрвандони дигарро низ ба шаҳри Самарқанди Узбекистон фиристода гуфтааст аз он ҷо ба Арабистони Саудӣ мераванд. аммо ҳамаи номбурдагонро фиреб дода онҳо пас аз саргардонӣ дубора ба ҷумҳурии Тоҷикистон бармегарданд. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ ҳамзамон муайян карда шуд ки гумонбаршаванда Каримзода Саида аз шаҳрванд Абдуллоев Парвиз ва 41 нафари дигар барои пурра пардохт намудани ҳамаи намуди хизматрасониҳо аз ҳар кадоми маблағҳои гуногун гирифта онҳоро барои адои ҳаҷи умра ба Арабистони Саудӣ фиристодааст. маблағи дигар хизматрасониҳоро пардохт накарда ба манфиати худ сарф намудааст ки дар умум ба маблағи $27500 амрикоӣ ба номбурдагон зарар расонидааст. Каримзода Саида ба мо гуфт ки шуморо равон мекунам ба давлати Саудӣ роҳӣ мекунам, ба хонаи худо роҳӣ мекунам, шумо дар уҷа меравен, мақсад ки ягон ҳама чистон 100% мерем, ҷобаҷо мешем, ягон проблема нест. вақте ки мо паридем рафтем бар Саудӣ рафтем, дар уҷа мо не автобус доштем, не гостица доштем, ҳеҷ чиз надоштем. мо мондем дар уҷа, кампир мардакҳои калонсол буданд, ҳама буданд. мо гуфтем чӣ кор кунем дар ин ҳолат. моро гуфтанд ки ягон одаме биёвем ки шуморо ҷобаҷо кунанд, мақсад ҳама чистона кунанд, мо пул мулша ҳамаша равон мекунем ба тариқи дигар рейсҳое ки ҳаҷи хонаи худо мекунанд, роҳӣ мекунем. ба муҳлати як рӯз ду рӯз бояд пул ҳамаша вастанавӣ мекард, роҳӣ мекард, равон накард. ирӯзпага фиреб дода пули моро вастанавӣ накард. ман гуфтам майли, ман мобайна гарав мондам, паспорт ҳуҷҷатҳои маро залог гирифтан дар ҳамуҷа ки мақсад ман шаҳрванди Россия ҳастам, мақсад гирифтам. ҳоҷиёра паспортҳошон ҳамаша баргардодем, додем ки соҳ саломат ба ватан омадем. ба ватан омадем, дар Душанбе хамидем ба ҳар бона ки ман дар хуҷанд ҳастам, дар клуб ҳастам, намебиём, дар даст мегӯ 80% коли шумо буд ҳастай, 20% гашт мондаги. хай мо бовар кардем, ҳамида сабр кардем, истодем ки ирӯзпага нашид ба рӯзиҳои дигарша занг мезана, байни як ҳафта мезана, ба мо таҳдид кардистай ки мехом наметим, наметим ба шумо пула намегирем. бо назардошти ҳолатҳои мазкур ки дар кирдорҳои шаҳрванд Каримзода Саида Азизулло бар ало мардумфиребӣ ҷой дорад, нисбати номбурда аз ҷониби прокуратураи шаҳри Душанбе тибқи талаботи моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. дар ҷамоати деҳоти Дӯстмурод Алиеви ноҳияи Файзобод 2 нафар ҷавон бо ҷурми дуздӣ ба дасти милитсия афтоданд.
гумонбаршудаҳо бо истифода аз нақлиёти боркаши тамғаи портер дар ҳудуди ноҳияи мазкур дар 5 ҳолат аз заминҳои чарогӯҳи ҳудуди деҳаи ҷамоати деҳоти болозикр 15 сар чорвои калони шохдори аҳолиро тасарруф карданд ки арзиши эҳтимолии он 100 000 сомониро ташкил медиҳад. милитсияи ноҳияи Файзобод барои боздошти содиркунандаи ҷинояти дуздӣ ки 5 нафар истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Дусмурод Алиеви ноҳияи Файзобод зарар дида буданд, фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда шахсияти 2 нафар гумонбари силсиладуздиҳоро муайян кард. ҳаракатҳои пинҳонкоронаи ба ҷомеа хавфноки гумонбарон Ҷуразода Қурбоналӣ соли таваллудаш 1992 ва Салимзода Абдулмуҳсин соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандагони деҳаи Файзободи ноҳияи мазкур ошкор карда шуд. гумонбаршудаҳо бо истифода аз нақлиёти боркашони тамғаи портер дар ҳудуди ноҳияи мазкур дар 5 ҳолат аз заминҳои чарогоҳи ҳудуди деҳаи ҷамоати деҳоти Дусмурод Алиев 15 сар чорвои калони шохдори аҳолиро тасарруф карданд ки арзиши эҳтимолии он 100 000 сомониро ташкил медиҳад. шеваи дуздиҳо якмарон буда чарогоҳҳои наздик ба манзили истиқоматии Ҷуразода Қурбоналӣ ҳадафи дуздон қарор мегирифт. гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд ки чорвоҳои дуздидашуда аввал ба оғилхонаи Қурбоналӣ Ҷуразода оварда шуда, пас он дар торикии шаб тавассути автомошинаи тамғаи портер ки ба шаҳрванд Наҷмиддинов Исматулло тааллуқ дорад, ба молбозори ноҳияи Рудакӣ интиқол меёфт ва дар он ҷо ба фурӯш бароварда мешуд. گوار میوارن خونده میپرسن که گوار چی واردی برای چی واردی میخوام خریدگی چند پولی میفروختی گوارا میبردی؟ 3000 3000 پولش چیکار میکردی؟ یگان بود 3 گروه همراه میدادم ما هیچ به منفعت کنم бо ошкор намудани ҳаракатҳои ҷиноятӣ мақомоти милитсия қисме аз маблағҳои борои ҷиноят ба дастовардаи боздоштгардидагонро ҳамчун далели шаҳид дарёфту мусодира намуданд. коркардҳои оперативии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод имкон дод ки гумонбарон боздошт ва хавфи ин гуна ашхос аз ҷомеа бартараф карда шавад. вобаста ба далели мазкур нисбати гумонбарон тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. даст ба ҷиноят задани ноболиғону наврасон боиси ташвиш ва нигаронӣ буда, ин қишри ҷомеа бояд аз пайи таҳсил ва илму ҳунар бошад. мутаассифона имрӯз дар ҷомеа ҳастанд падару модаре ки нисбат ба тарбияи фарзандони ноболиғи худ беаҳамияти зоҳир карда, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро сарфи назар мекунад. мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон 3 нафар ноболиғро бо ҷурми дуздӣ боздошт намуданд. масъалаҳои пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ҷавонону ноболиғон аз самтҳои афзалиянокии сиёсати иҷтимоии давлати мо ба шумор меравад ва тарбияи босазо намудани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ вазифаи аввалин дараҷаи аҳли ҷомеа мебошад. мутаассифона имрӯзҳо ҳастанд ноболиғоне ки аз таълиму тарбият дур гаштаву даст ба кирдорҳои ҷиноятӣ мезананд ва рӯи дафтари ҳаёти худ доғи нангинеро боқӣ мегузоранд. як нафар сокини шаҳри Бохтар Муҳаммад Алиев Исроил соли таваллудаш 1990 ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ бо ариза муроҷиат намуд ки санаи 20 сентябри соли равон шахсони номаълум тариқи пинҳонӣ вориди мағозаи хусусию бо номи Делфин воқеъ дар шаҳри мазкур гардида аз он ҷо 2 адад телефони мобилии тамғаи Samsung S21 ва Note 10 ки арзишашон 10,000 сомонӣ мебошад, инчунин $800 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 500 рубли русӣ, 80 евро ва 43,000 сӯми ӯзбекиро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. дар натиҷаи гузарондани чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсат 3 нафар аз ноболиғони соли таваллудашон 2007 ва 2008 сокинони ноҳияи Данғара оварда шуданд ки дар содир намудани ҷинояти мазкур пора иқрор гаштанд. далелҳои шаърӣ қисман гирифта шуда нисбати гумонбарон дар шӯъбаи тафтишоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.
дар донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ вохӯрии намояндагони вазорати корҳои дохилӣ бо устодону донишҷӯёни ин боргоҳи илму маърифат доир гардид. зимини баргузории чорабинӣ таъкид гардид ки сатҳи рушд ва нуфузи ҳар як кишвар дар арсаи байналмилалӣ пеш аз ҳама ба он вобаста аст ки ҷавонон то чӣ дараҷа дорои маърифати сиёсиву фарҳангӣ ва ихтисосу дониши муосир буда ҳадафу вазифаҳои худро вобаста ба бунёди давлати ҳуқуқбунёд демократӣ ва дунявӣ дарк менамояд. ҳамзамон зикр рафт ки фарде ки худро воқеан фарзанди ин сарзамин медонад ва обу хоки ин сарзаминро азиз медонад бояд садоқату самимияти хешро бо ҳунару истеъдод дониш ва меҳнати софдилона нишон диҳад. дар рафти суханронӣ сардори раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ генерал майёри милитсия мирзомуродзода рустам ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки ҷавонон ва сайқал додани фаҳмишу ҷаҳонбинии онҳо дар самти қоидаҳои ҳаракат дар роҳ диққати махсус зоҳир намуд. ҳамчунин зикр гардид ки яке аз мақсади ин чорабинӣ ин пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо иштироки ҷавонон аст. ҳамзамон вобаста ба вазъи садаманокӣ бо иштироки ронандагон хусусан донишҷӯёни баъзе аз донишгоҳҳои кишвар ва роҳҳои пешгирии он маълумот дода шуд. мутаассифона ҳодисаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки донишҷӯён бо истифода аз воситаҳои нақлиёт 6 ҳолат ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа 7 нафар ба ҳалокат расида 10 нафари дигар ҷароҳати вазнин ба саломатӣ бардоштанд. дар идомаи чорабинӣ полковники милитсия бухоризода мансур ғоиб сардори раёсати огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати риояи таъмини талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи низоми огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва риояи меъёрҳои санадҳои мазкур суханронӣ намуд. илова бар ин баромадкунандагон атрофи масоили пешгирӣ ҳолатҳои шомил гардидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ муноқишаҳои байни муассисаҳои таълимӣ ва авбошии ҷавонон ибрози андеша намуданд. ҳамзамон аз содиршавии ҳуқуқвайронкуниҳоу қонуншиканӣ ва дигар амалҳои ношоиставу оқибатҳои ногувори он мисолҳо оварда аз дастоварду натиҷаҳо рушду тараққиёт ва ободу зебогаштани ватани азизамон ёдоварӣ намуданд. дар охири барнома ёдрас менамоем ки барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди қонуншиканиҳо ва кирдорҳои зидди қонунӣ маълумот медиҳад то ин ки шаҳрвандон хатои якдигарро дида роҳи дурусти зиндагиро интихоб намоянд. бо милитсия ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед. то дидори навбатӣ, хайр.